дуруд ва рӯз бахайр мардуми сарбаланди тоҷикистон. наврӯзи байналмилалӣ ба якояки шумо муборак бошад ва чун маълум аст ҳамасола дар ҷашни наврӯзи байналмилалӣ тоҷикистон мизбони мусобиқаҳои муҳташам мегардад ва ҳамакунун имрӯз маркази маъмурии тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони боз як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ аст. имрӯз варзишгарони тамоми қариб сайёра ба хотири набарду нерӯсанҷӣ ба шаҳри душанбе омаданд ва тамоми дӯстдорону ҳаводорони гӯштинро даъват мекунем ба сеюмин мусобиқаи байналмилалӣ гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ. ва ҳамакунун имрӯз ин наврӯзгоҳи пойтахт ҳавои идона дорад ва тамоми мухлисону дӯстдорони гӯштини миллии тоҷикӣ имрӯз ба наврӯзгоҳи пойтахт аз пир то ҷавонону наврасон омаданд то имрӯз рақобату майдондории паҳлавонони саршиноси тоҷикистон ва ҷаҳонро тамошо кунанд. ва имрӯз бошад албатта дӯстони азиз мо мутмаин ҳастем ки ин мусобиқа дар ин ҳавои хеле мусоид дар як сатҳи баланд баргузор мегардад ва ҳамакунун нишастҷойҳои наврӯзгоҳи пойтахт ба оҳистагӣ моломоли мухлисон мегардад ва дӯстдорону ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ имрӯз умедворем ки як рақобати арзандаро тамошо мекунанд. ва ҳамакунун дӯстони азиз ба оҳистагӣ доварон ҷойҳои худро ишғол мекунанд ва интизори варзишгарон ҳастанд. хуб дӯстони азиз, ҳамакунун дар рақобати нахусти бонувон дар вазни то 70 килограмм шурӯъ мекунанд рақобатро. ана ҳамин ҷудокори ана ҳамин паҳлавони тоҷикистон бо либосҳои сафед Мавлуда Одинаева бо рақиби худ аз Тайпеи Чин Нгаян Ци Лан. Нгаян Ци Лан бо либосҳои сабз аст ва намояндаи тоҷикистон Мавлуда Одинаева бошад бо либосҳои сафед. ҳамакунун рақобатро миёни бонувони то 70 килограмм шурӯъ хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки имрӯз дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт дар вазни то 70 килограмм аз миёни бонувон 13 довталаб албатта ки набард хоҳанд кард рӯи ана ҳамин майдони мардонагӣ. бори дигар ёдовар мешавем ки бо либосҳои сафед ана ҳамин бонуи варзишкоре ки дар экранҳои мо шумо аст Мавлуда Одинаева тоҷикистонро намояндагӣ мекунад ва ҳарифи ӯ бошад аз Тайпеи Чин Нгаян Ци Лан бошад бо ҷудогии сабз аст. ҳамакунун дар экранҳои мо шумо аст. хуб дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт аз намуди гӯштингирӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе рӯи даст гирифта шудааст ва ғолибонро албатта ки тӯҳфаҳои қиматбаҳо аз ҷумла автомашина инҷо интизор аст. ҳамакунун Мавлуда Одинаева ва ҳарифаш аз Тайпеи Чин Нгаян Ци Лан бо эҳтиром ба якдигар рақобатро шурӯъ мекунанд ва мо мебинем ки ин бонуи паҳлавони тоҷик чӣ гуна дар рақобати аввали худ бар муқобили намояндаи Тайпеи Чин Нгаян майдондорӣ нишон медиҳад. албатта ки
мавлударо мо дар риштаҳои мухталифи варзиш мушоҳида карда будем. ҳамакунун солҳои охир ӯ дар риштаи гӯштини ҷудо ҳунару маҳорати худро нишон медиҳад ва дар майдонҳои гӯштини миллӣ низ имрӯз рӯи майдон мебарояд. ва як ҳаракати мавлуда инҷо ҳамон суръатро агар тезтар мекарду дасти рақибро ҷониби худ мекашид, инҷо мавлуда метавонист яке аз аввалин пирӯзии худро дар ин мусобиқа ба қайд бигирад. аммо намояндагони Тайпеи Чин ҳам дар гӯштини кураш ва албатта ки дар гӯштини ҷудо ҳам нерӯсанҷии хуб доранд ва мебинем ки муқобили Мавлуда Одинаева ин намояндаи Тайпеи Чин чӣ гуна маҳорати олӣ нишон медиҳад. инҷо на бадан, бале, Мавлуда Одинаева як кӯшише кард ки аз ҷониби довари рӯи гилем бадан баҳогузорӣ шуд ва инҷо ҳамакунон Мавлуда бо як бадан пешсафии худро бояд идома бидиҳад ва кӯшиш кунад ки нагузорад ки ҳариф он имтиёзи аз даст додаро ҷуброн кунад. ва мо умедворем ки дар ватани худ, дар майдони худ, дар назди ин қадар мухлисони худ бонувони мо як рақобати арзанда нишон медиҳанд ва метавонанд ки аз ин мусобиқаи сатҳи бонуфуз нишонҳои ифтихориро соҳиб шаванд. ва албатта ки шояд Мавлуда ҳам бо азми пирӯзӣ ва як нерӯи қавӣ инҷо рӯи гилем баромадааст ва тавонад ки дар рақобати аввали худ як нерӯсанҷии арзандаро нишон диҳад. хуб, инҷо албатта ки рӯзи гузашта дар чемпионати Осиё оид ба гӯштини кураш ки шаҳри Душанбе онро мизбонӣ дошт, Мавлуда дар аввалин рақобати худ шикаст хӯрд. аз намояндаи албатта Тайпе буд он ҳам ва имрӯз метавонад ки як рақобати арзанда ё як рақобати диданиро нишон диҳад ва тавонад ки аз ин мусобиқаи сатҳи бонуфузе ки албатта ки гӯштини миллии тоҷикӣ аҷдодии тоҷикон аст ва албатта ки дар ниҳоди ҳар як бону ё нафаре ки рӯи гилем мебарояд ҳамин як ҳаракати дигар аз ҷониби Мавлуда инҷо паҳлӯ ба огузорӣ мешавад. дӯстони азиз, ҳамакунун Мавлуда бо як бадан ва паҳлӯ пешсафиро идома медиҳад. дӯстони азиз, бошад ки то ба анҷоми ин рақобат Мавлуда ҳамин гуна фаъол бошаду роҳи худро ба даври дигар бубарад. хуб, инҷо намояндаи Тайпеи Чин аз ҳамон доираи муайяншуда берун баромад. аз ҳамин хотир довар рақобатро боз дошт, яъне истед гуфт бо ҳамон қонуну қоидаҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ. ва инҷо боз дубора ҳар ду паҳлавон шурӯъ мекунанд ба рақобат ва ҷӯё мешаванд ҳамон лаҳзаҳои муфид, ҳамон имконияти мусоидро ки як амалкарди хуберо ба анҷом расонанд. инҷо Мавлуда ҳаракат мекард, аммо ин амалкардиу имтиёзовар нашуд ва бори дигар довари рӯи гилем гирет мегӯяд. рақобат шурӯъ мешавад бори дигар ва ҳамакунун бо як бадан ва як паҳлӯ Мавлуда Одинаева, намояндаи Тоҷикистон, оне ки бо либосҳои сафед нерӯсанҷӣ карда истодааст. инҷо албатта паҳлӯ ду паҳлӯ дорад ва як бадан. инҷо албатта дар гӯштини миллии тоҷикӣ ду паҳлӯ ба ҳалол баробар аст, аммо на, инҷо паҳлӯ не, ҳалол ёдовар шуд. бошад ки ҳамин гуна хурсандии мухлисон, ҳамин гуна хурсандии паҳлавонони мо то ба даврҳои ниҳоӣ равад ва Мавлуда ҳамакунун
аввалин шуда дар вазни то 70 килограмм аз миёни бонувон роҳи худро ба даври дигар бурд. бубинед чӣ гуна воқеан ин чун болотар ҳам гуфтем ин майдони худӣ аст, ин назди мухлисон аст. бояд бо як рӯҳияи болида, бо як азми қавӣ паҳлавонони мо имрӯз рӯи майдон биёянд ва исбот кунанд ки ҳамин гӯштини аҷдодӣ албатта ки моли онҳо аст ва онҳо метавонанд ки имрӯз муваффақ бошанд. хуб, ҳамакунун дӯстони азиз, баъд аз наворҳои сус карда шуда ё такрорӣ ки лаҳзаҳои зебои имтиёз овардани Мавлударо ба мо нишон медиҳанд, мо мегузарем ба рақобатҳои дигар ки он ҷо қарор аст ки бонувони дигар рӯи гилем биёянд. ин ҷо намояндаи Тайланд Наркарач Прап бояд бо намояндаи Тайпей Чин Чанг ё Чинг рӯи майдон биёянд ва ҳамакунун ҳамин тавр ҳам мешавад. ин бонуе ки бо ҷудогӣ сафед аст, намояндаи Тайланд аст Наркарач Прап ва намояндаи Тайпей Чин бошад бо ҷудогии сабз. анон бонуе ки дар экранҳои мо шумо буд Ченг ё Чинг. ҳамакунун рақобатро шурӯъ мекунем. хуб, дӯстони азиз, ҳамакунун мебинем ки намояндаи Тайпей Чин ва Тайланд кадоме аввалин шуда метавонанд ки рақиби Мавлуда Одинаева ҷудочи паҳлавони шинохта ва ҳамакунун дар ин майдон шинохтаи мо гарданд ва мебинем ва набарди ҳарду ин бонуро мушоҳида мекунем ва албатта ки ҳарду ҳам дар чемпионати Осиё оид ба гӯштини кураш ки рӯзи гузашта ҷанбаст гардид маҳорати хуб ҳам нишон дода буданд ва имрӯз мебинем ки дар гӯштини миллии тоҷикӣ чӣ гуна метавонанд ки як набард, як рақобати арзандаро нишон диҳанд. инҷо ба хотири баромадан аз ҳамон доираи муайян шуда довари рӯи гилем рақобатро боз медорад ва дубора гирет мегӯяд. амри довар гирет, яъне шурӯъ кунед ба рақобат ва то кунун мо ягон партофти имтиёзоварро аз ҷониби ҳар ду ин паҳлавон надидем ва як ҳаракати намояндаи Тайпей Чин буд ки мехост усули сари китфро истифода барад, вале муваффақ нашуд. бори дигар шурӯъ мекунанд. хуб, дӯстони азиз, агар ҳавои мусоиде ки имрӯз болои Душанбешаҳрро иҳота кардааст ҳамин гуна тағйир наёбад то ба охир боқӣ монад, барои паҳлавонон албатта ки хеле ҳавои мусоид аст, хеле ҳавои хуб аст. як ҳаракати дигар мушоҳида мешавад ки намояндаи Тайпей Чин фаъолтар аст дар ин рақобат. бубинед, ҳамин фаъолӣ ба огоҳӣ рақиб оварда расонд. довари рӯи гилем ба хотири ҳамон камфаъолӣ ба намояндаи Тайланд Наркарач огоҳӣ дод. боз фаъолӣ ҳамон намояндаи Тайпей Чин Ченг ё Чинг фаъолтар аст. ёдовар мешавем дӯстони азиз бори дигар ки имрӯз ғолибони ин мусобиқаи бонуфузро 5 адад автомашини сабукрав ки албатта ки аз ҷониби шаҳрдории Душанбе пешниҳод шудааст интизор аст ва ин ҷо як бадан намояндаи Тайпей Чин соҳиб мешавад. намояндаи Тайпей Чин чун гуфтем фаъолияш хубтар аст ва албатта ки ғолибонро ба ҷуз тӯҳфаҳои олӣ ё шоҳҷоиза автомашина маблағҳои албатта зиёди пулӣ ҳам интизор аст. аз ҳамин лиҳоз умедворем ки имрӯз рақобатҳо хеле диданӣ ва дар сатҳи баланд
сурат мегиранд. албатта хеле хушоянд аст ки имрӯз бонувон аз кишварҳои хориҷ барои набард барои майдондорӣ ба кишвари мо ба тоҷикистон меоянд ва рӯи ҳамин майдон куштингирӣ мекунанд. ин албатта аз сату сифат ва нуфузи ҷоми пойтахт оид ба куштингирӣ мебошад ки сол аз сол албатта бо ташаббуси мақомоти иҷроия ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ин мусобиқа сату сифаташ хубтар мешавад, нуфузаш баландтар мешавад ва албатта ки ҳамин гуна ҷараён гирифтан, ҳамин гуна баргузор кардани мусобиқаи мазкур метавонад ки дар дилхоҳ намудҳои куштин варзишгарони мо, паҳлавонони мо таҷрибаи кофӣ касб кунанд ва ба хотири камфаъолӣ огоҳии дуюм ба намояндаи Таиланд дода мешавад. Наркароч Прап. бале, инҷа бар аъло мушоҳида мешавад дӯстони азиз ки Наркарач Прап он қадар фаъол нест ва аз ҳамлаҳои рақиб мегурезад. ба ҳамин хотир ду танбеҳ гирифт ё огоҳӣ. ва баъд аз ба тартиб дар овардани ҳамон либоси варзиши худ бори дигар шурӯъ мекунанд рақобатро ҳар ду ин паҳлавон ба ҷуз ҳамон ду ҷазое ки намояндаи Таиланд Наркароч Прап дорад, дигар мо имтиёзеро аз ҷониби ҳар ду ин паҳлавонон надидем. ё ягон амалкарди хуберо ки инҷо як ҳаракати дигарро мехост Чен ё Чинг намояндаи Тайпеи Чин иҷро кунад. бале, ин амалкарди ӯ натиҷаовар нашуд. бори дигар шурӯъ мекунанд. вақти асосии қуввозмоӣ ҳам оҳиста оҳиста ба поён мерасад ва агар ба ҳамин натиҷа ба анҷом расад ин рақобат, пас пирӯзӣ бар нафси намояндаи Тайпеи Чин ба анҷом хоҳад расид. чун болотар ишора кардем дӯстони азиз, имрӯз нишастҷойҳои наврӯзгоҳи пойтахт албатта ки пур аз мухлисон мешавад, зеро ҳанӯз оғози қуввозмоӣ аст. қариб нисфи ин нишастҷойҳо пур аз мухлисон шудааст. ин ҳам ба хотири эҳтиром ба куштини суннатии тоҷик, ба хотири маҳбубият доштан, ба хотири эҳтиром доштан ба ин анъаноти миллӣ аст. ва албатта ки имрӯз шояд ҳамин дастгирии мухлисон ба ҷудокорони мо як кӯмаки хубе расонад. хуб, хеле сонияҳои башумор монданд барои анҷоми ин қуввозмоӣ. ҳамоно бо ҳамон як танбеҳу огоҳӣ намояндаи Тайпеи Чин пешсафиро идома медиҳад. хуб, ёдовар мешавем дӯстони азиз ки имрӯз қарор аст ки дар вазнҳои мухталиф беҳтарин паҳлавонони Тоҷикистон, паҳлавонони саршиноси меҳан рӯи гилем биёянд ва албатта ки дар ин баробар паҳлавонони хориҷ низ дар куштини имрӯза ширкат хоҳанд кард ва мебинем ки имрӯз то кадом андоза омодагиву ҳамун нерӯи баланди худро паҳлавонони тоҷик нишон медиҳанд ва албатта ин ҳам дар майдони худ, дар ватани худ барои онҳо бояд як нерӯи дигар. хуб, ҳамин тавр вақти асосии қуввозмоӣ ба анҷом расид ва чун гуфтем ҳамон огоҳиҳо ё танбеҳҳое ки намояндаи
Тайланд дошт. Ин сабаб шуд ки пирӯзӣ ба намояндаи Тайпей Чин Ган ё Чин дода шавад. Ган Чон ён Чин дода шуд ва ҳамакунун ин бону намояндаи Тайпей рақиби Мавлуда хоҳад шуд. خب بار دیگر می‌بینیم همون سرحرکتی و فعالی نماینده تایپی چین چنگ یا چینگرو که توانست یک رقابتی ارزنده نشان بدهد. اما کنون دوستان عزیز توجه میکنیم با رقابت‌های دیگر که میان بانوان تا 70 کیلوگرم صورت میگیرد. اینجا با لباس‌های یا همون لباس‌های سفید نماینده هندوستان خوب خرد نماینده هندوستان اونایی که با لباس‌های سفید است. خوب ری شاترافسکایا نماینده بلاروس با یک تکی سبز همکنون رقابت رو شروع میکنند با نماینده هندوستان اونایی که با لباس‌های سفید است و با ادای احترام به همدیگر هر دو این بانوی پهلوان همکنون رقابت رو آغاز میکنند. خوب میبینیم که نماینده بلاروس بر مقابل نماینده هندوستان چی عملکرد رو به انجام میرساند یا چی پرتافت زیبایی را اجرا میکند. نماینده بلاروس البته که سال قبلی هم در جام پایتخت خواهید به کشتیگیری شرکت ورزیده بود و اگر خطا نکنیم برنده نشانی طلا هم گردیده بود این بانو. و امروز میبینیم که درخشش خود رو تا کدام اندازه نشان میدهد و اینجا نه این اصول البته در کشتی ملی تاجیکی رواج نیست. به همین خاطر آگاهی با ورزشگری بلاروس داده شد. خب بار دیگر شروع میکنند هر دو این بانو رقابت رو و البته که نو بس از اونه که از جهت قد و بست نماینده بلاروس کمی فرقیت دارد از نماینده هندوستان ولی میبینیم که بخرد یک مهارت ارزنده خود رو نشان میدهد و البته که قد بلند دارد کمی از نماینده هندوستان ولی اینجا چی بود؟ شاید بعد از امر داور بود. اگر همین پرتاب به نوبت گرفته شود اینجا البته که پهلو است. دوستان عزیز خوب این عملکرد نماینده بلاروس بدن بهاگذاری شد. و همکنون با یک بدن نماینده بلاروس نیروسنجی خود را ادامه خواهد داد و ما در چمپیونات آسیایی با کورش که روز قبلی جنبش کردید مشاهده کردیم که نمایندگان هندوستان چگونه با یک هیئت مکمل به این مسابقه آمدند و امروز هم البته که میخوان نبرد و نیروسنجی خود را برای نشانهای افتخاری بانوان هندوستان ادامه بدهند.
ва албатта шоистаи таҳсину офарин ҳам ҳаст ки имрӯз шароити мусоид ва имконияти васеъ дар соҳаи варзиш дар қаламрави тоҷикистон махсусан дар шаҳри душанбе моро водор мекунад ки чунин мусобиқаҳои сатҳи баландро баргузор кунем. Як огоҳӣ ба варзишгари Ҳиндустон дода шуд. хотии камфаъолӣ. хуб, ҳарду боз набард ва нерӯсанҷиро идома медиҳанд. На, инҷо амалкард паҳлу албатта инҷо баҳогузорӣ гардид аз ҷониби довари рӯи гилем. Акнун намояндаи Ҳиндустон бо як паҳлу пешсафии худро мехоҳад ки идома диҳад, вале инҷо варзишгари беларус иддао дорад ки инҷо ғайриқоида амал кард бонуи ҳиндустонӣ, вале довари рӯи гилем мегӯяд на, инҷо чизе набуд. Шурӯъ мекунем ба набарди бонувон ва мебинем ки ҳамакунун ин имтиёз ё паҳлӯи аз даст додаро намояндаи Беларус чӣ гуна ҷуброн мекунад. Ва албатта аҳсан барои бонуи ҳиндустонӣ ки муқобили ин паҳлавони соҳибтаҷрибаи Беларус чӣ гуна хуб гӯштингирӣ мекунад. Албатта агар сонияҳои боқимондаро ҳамин гуна ҷараён доданӣ бошад бар суди худ намояндаи Ҳиндустон, пас ӯ метавонад ки пирӯзии комилро ба даст биёрад. хуб, гирет мегӯяд довари рӯи гилем ва бори дигар бо часпу талош ва қапидани гиребони ҳамдигар ҳарду ин бону шурӯъ мекунанд ба набард ва ҷӯё мешаванд ҳолатҳои мусоидро. Ва инҷо як ҳаракати хеле олии намояндаи Ҳиндустон харт инҷо эҳсос гардид, вале инҷо натиҷаовар набуд. Ба ҳар ҳол сонияҳои ба шумор мондааст. Агар ҳамин сонияҳои ба шумор мондаро ҳамин гуна фаъолӣ идома диҳад, пас баъдан бале инҷо ба бонуи ҳиндустонӣ довари рӯи гилем баъдан баҳогузорӣ кард. Ҳамакунун бо як паҳлу ва як бадан пешсаф аст ва дигар тамом. анҷоми вақти асосӣ ва бо як паҳлу ва бадан намояндаи Ҳиндустон ҳамакунун тавонист ки роҳи худро ба даври дигар бубарад. خب البته دوستان عزیز نماینده هندوستان خرد توانست که مقابل این پهلوان قد بلند و دارای تجربه خوب در گشتن ملی تاجیکی که سال قبل شرکت ورزیده بود پیروزی به دست بیارد و به دور دیگر برود که آنجا البته در دور اول نماینده جمهوری اسلامی ایران صدف بیرانورد آزاد بود و همکنون حریف این پهلوان هندوستان خواهد شد و اینجا البته خوب دوستان عزیز ادامه میدیم گزارش خود را و اینجا همکنون ما باز یک نبرد، باز یک میدانداری گلدختر تاجیک را میبینیم که اینجا قرار است که درخشش خود را نشان دهد. نماینده تاجیکستان با لباس های سفید همکنون جانانه نظر و روی گلیم می آید با نماینده قرقیزستان میرین مانونова دوستان عزیز روز گذشته در
чемпионати осиёид ба кураш як рақобати арзанда ҳам нишон дода буд ва инҷо мебинем ки ана ҳамин бонуи қашанги тоҷикистонӣ ҷонона Назарова чӣ гуна як рақобати олӣ нишон медиҳад. соли қабл албатта мо нерӯсанҷии ҷононаро хуб мушоҳида карда будем ки ӯ ба фикрам барандаи нишони биринҷӣ гардида буд ва ҳамакунун инҷо бояд бо тамоми ҳастӣ ва бо тамоми нерӯ ҷасорату анамун як рӯҳияи паҳлавонӣ бояд ҷонона ҳаракат кунад то ин ҳарифи қирғизашро шикаст бидиҳад ва инҷо аз сонияҳои аввал тавонист ҷонона як амалкардеро мавриди иҷроиш қарор бидиҳад ки чандон муваффақ нашуд, вале боз дубора ҳамон кӯшиши худро мехоҳад ба анҷом расонад, вале инҷо довар истед мегӯяд чаро ки ҳарду паҳлавон аз рӯи гилем берун шуданд ва дубора шурӯъ мекунанд. хуб албатта ки чун мебинем як кам ҳамон рӯҳияи хубу ҷасорати пешро эҳсос мекунад инҷо ҷонона, вале ин партофт паҳлӯ аст. паҳлӯ албатта ки ба намояндаи тоҷикистон ҳамакунун ҳамон серҳаракати ҷонона Назарова ба он оварда расон ки як паҳлӯ ки ними ғалаба аст барояш муяссар шавад ва муқобили варзишгари қирғизистон ҳамон як касбияти худро нишон диҳад. хуб албатта инҷо доварон ниёз доранд ба ҳамон наворҳои такрорӣ то мутмаин шаванд ки ҳамон партофте ки қаблан паҳлӯ баҳогузорӣ шуд ба варзишгари мо, ин аз ҷониби кӣ буд ана ҳамин лаҳза. хуб мебинем инҷо албатта ҳаракат аз ҷониби варзишгари қирғизистон буд. албатта бубинед ана ҳамин партоф аз ҷониби паҳлавони қирғизистон буд ва инҷо доварон чӣ қарор мебаранд. бале бадан инҷо паҳлӯе ки ба ҷонона доданд доварон инҷо бекор карда шуд ва ҳамон ҳаракатро бадан баҳогузорӣ карданд ва ба паҳлавони қирғизистон Миран Манонова доданд. ва ҳамакунун Миран Манонова бо як бадан пешсаф аст, вале бояд инҷо ҷонона исбот кунад ки ӯ албатта ба осонӣ таслим шуданӣ нест ва метавонад ки муқобили ин бонуи қирғиз як набарди хуб нишон диҳад ва бояд ҳам ҳамин тавр ҳам кунад. ва инҷо кӯшиш мекунад ки танҳо аз ҳамон ҳалуки пушти пойро истифода барад ҷонона ва мебинем ки ҳамон пайдарҳам такрор кардани ана ҳамин ҳолат то куҷо барояш манфиатовар мешавад. ва инҷо аз худ ба хотир баромадан аз ҳамон доираи муайян шуда довар истед мегӯяд ва хуб ба хотири камфаолӣ ба варзишгари қирғизистон довари рӯи гилем огоҳӣ дод. акнун инҷо чӣ буд ин амалкарди намояндаи қирғизистон? ҳамакунун ду бадан дорад. бадан яъне ин як имтиёз аст дар гӯштини миллӣ ва пешсафи варзишгарро нишон медиҳад. аз чӣ бошад ки ҳамин гуна ҳолатро шурӯъ мекунад бонуи паҳлавони тоҷик, вале то ба охир намебарад. ва ин албатта ки ана ҳамин ҳолатро албатта хез ҷонона инҷо ин қадар мухлисон тамоми масъулини гӯштини меҳан туро мухлисӣ мекунанд ва мехоҳанд ки
набояд ту дар аввалин рақобатат шикаст бихӯрӣ. аз ҳамин хотир бояд исбот кунад ин гул духтари тоҷик ки албатта паҳлавонзода аст ва дар хунаш паҳлавонӣ ҳаст. аз ҳамин хотир бо як партофти ҷаззобе ки инҷо лозим аст ва иҷро кунад. инҷо албатта ҳамон суханҳои мо шояд ба гӯши ҷонона расид ки тавонист бо як партофти хеле хуб паҳлӯ ба даст биёрад. на инҷо бадан ба паҳлавони қирғизистон дода шуд. албатта сеюмин ва инҷо ҳамакунун се бадан дорад ин ҳамин бонуи қирғиз ва инҷо хастагии ҷонона эҳсос мешавад. вале як партофти хуб, як партофти хеле саривақтӣ метавонад ки тақдири ин рақобатро ҳал кунад ва он ҳам агар имтиёзи ҳалол русоиб шавад. хуб, боз ҳамон равиш, боз ҳамон усуле ки ҷонона пайдар ҳам иҷро карда истодааст, мехоҳаст бо ҳамон усул ҳарифро шикаст бидиҳад. вале инҷо ҷонона каме хаста ҳам гардидааст ва то куҷо мебинем ки рақобати худро идома медиҳад. инҷо баъд аз амри довар буд, вагарна инҷо паҳлӯ баҳогузорӣ мешуд. чаро? чун ҳарду паҳлавон аллакай аз ҳамон гилем набаромада буданд. чаро истед мегӯяд, вагарна ин паҳлӯ буд. огоҳии дуюм ба вартишгари қирғизистон ки ба танбеҳ чаро ду маротиба аст истед мегӯяд. инҷо албатта ҳангоми иҷрои усул буд ки ҷонона мехост ҳарифро ба замин афтонад, вале истед амри довар албатта инҷо нақши асосиро мебозад. аз ҳамин хотир мутаассифона ду партофте ки ҷонона иҷро кард ҳарду паҳлӯ буданд, вале инҷо ҳисоб карда нашуданд. ва мебинем ки дар ин сонияҳои башумор ки қуввозмоӣ ба охир мерасад, ҷонона чӣ кореро метавонад муқобили ин бонуи қирғизистонӣ ба анҷом расонад. на нишон наде хастагии худро. ҷонона танҳо ба пеш ҳаракат кун. агар як партофти хуберо ту ба анҷом расонӣ, пас паҳлӯ агар соҳиб шавӣ, пас метавонӣ ки инҷо ту пирӯз гардӣ. аз ҳамин хотир албатта дар чеҳраи ҷонона назар ва як хастагӣ дида мешавад. дӯстони азиз, хуб, камтар аз 20 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва ҳамакунун мо аз ҷониби бонуи паҳлавони тоҷик ягон амалкарди хуберо надидем, ба ҷуз оне ки се бадан дорад паҳлавони қирғизистон, Манонова, Миран. пас дигар ягон амалкарде агар анҷом дода нашавад, дигар тамом. вақти ин қуввозмоӣ ба охир расид ва бо се бадани ба дастовардааш Мерин Манонова роҳи худро ба даври дигар бурд ки онҷо бо намояндаи Ветнам Гаянти Тан, ки дар даври аввал озод буд, рақобат хоҳад кард. хуб, афсус ки мо инҷо сархам мебинем ин гулуфтари тоҷикро натавонист ки дар рақобати аввали худ муқобили ин бонуи қирғизистонӣ як рақобати арзанда нишон диҳад. бубинед, ана ҳамин партоф, баъдан ин ҳаракат ду бадан шуд
ва баъдан ана ҳамин ҳолати сеюме ки ба имтиёзи намояндаи Қирғизистон омад расонд. хуб, ҳамакунун дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати дигари бонвон ки онҷо намояндаи Тайпеи Чин Ли Вантин бо либосҳои ё яктаки сафед ва намояндаи кишвари Русия Владли Гусеева ҳамакунун рақобатро дар вазни 70 килои бонувон идома хоҳанд дод ва бо либосҳои сафед намояндаи албатта Тайпеи Чин ана ҳамин бонуе ки дар экранҳои мову шумо аст Ли Вантин ва намояндаи Русия бошад Владлена Гусеева. Дӯстони азиз, бо яктаки сабз ва аз намояндаи Тайпеи Чин бошад бо яктаки сафед ҳамакунун дастбагиребон мешаванд, рақобатро оғоз мекунанд. Мебинем ки ҳар доин бону чӣ гуна як наварди олиро барои мо нишон медиҳанд. Инҷо аввалин кӯшише ки намояндаи Тайпеи Чин анҷом дод ба имтиёз ё бадан оварда расонид. خب اینجا یک حرکت دیگر از جانب نماینده روسیه بود، ولی چون هر دو از گلیم بیرون بر اومدن داوری مرکز استید گفت و بار دیگر رقابت رو شروع میکنن. استید این به خاطری شاید از همون مربع بر اومدن بود و بار دیگر دست به گریبان میشوند هر دو این پهلوان. البته اینجا پیشصفی یا فعالی نماینده تایپی چین رو ما خوب مشاهده کرده ایستادیم و البته که در اولین رسش خود بر مقابل حریف توانست که امتیاز به دست بیارد. خب اینجا نماینده روسیه گوسیوا Владли мехост як амалкардеро ба анҷом расонад, вале чандон муваффақ нашуд. хуб, албатта ҷазобият ё маҳбубияту содагии гӯштчини миллии тоҷикӣ дар он аст ки чун мо ҳамин рақобатҳоро мушоҳида мекунем, тамоми паҳлавонони кишварҳои иштирокдошта аз қоидаҳои гӯштчини миллӣ хуб огоҳ ҳастанд. یعنی مقابل همون قاعده ها حرکت نمی کنند و خیلی خوب گوشتینگیری می کنند. یعنی این هم خوب است که در دیگر کشورها از گوشتین ملی تاجیکی خیلی باخبر هستند. و البته این میراث اجدادی تاجیکان که تا به امروز با میراث باقی مانده است، همکنون همین گونه مسابقه های سطح بین المللی می تواند که این انعنات تاجیکان را تا ابد پایدار نگاه دارد و نسل‌های هزارساله‌های دیگر از این پهلوانی، از این انعنات نیاگان ما به خوبی استفاده برند. و اینجا البته که رقابت هر دو این بانو همان یک رنگ است، با جز آن فعالی که در دقیقه‌های اول نماینده تایپه چین داشت Ли Вантин. دیگر یگان حالتی امتیازآور را ما تا کنون مشاهده نکردیم. خب به خاطر کمفعالی با نماینده تایپه چین لی وانتین داور آگاهی میدهد و او اکنون باید فعالتر شود و تواند که در دقیقه های باقی مانده امتیازی لازمه را به دست بیارد. خب اینجا گیرت میگوید داوری روی گیریم بار دیگر شروع میکنند به این رقابت.
خب یادآور میشویم دوستان عزیز که امروزها حرکت دیگری سر کتف را گوسیه و میخواست استفاده برد ولی موفق نشد. امروز در سراسر تاجیکستان عزیز ما در این روزهای گرم و آفتابی فصل زیبای بهار گشتین های سنتی یا میدانی در شهر و منطقه های کشور البته جریان دارد و بجز این رقابت پهلوانان که عنوان سطح بین المللی را دارد، پهلوانان میهن هم اکنون میتوانند در میدان های گشتین ملی که در منطقه برگزار می شود نیرو و مهارت خود را نشان بدهند و یادآور می شویم که در گشتین های منطقه ها یا شهر و ناحیه ها و دهات البته پهلوانان کشورهای قرقیزستان و قزاقستان و ازبکستان و روسیه شرکت می‌ورزند و اینجا همون دوستان عزیز میدانداری این دو بانو همان گونه چون آغاز کردن جریان دارد با جز همون یک بدنی که نماینده تایپه چین صاحب شده بود دیگر در نمو لوحه یا تابلو ما امتیازی را نمیبینیم. خب یادآور میشیم که این دوره یک 32 نهایی است که بانوان برای راه یافتن به مرحله های دیگر نیروسنجی میکنند و میبینیم که کیست آن بانوی موفق که در وزن 70 کیلوگرم روی خود را تا به فینال میبرد. البته اینجا در برابر نمایندگان دیگر کشورها مدعیان از کشور ما نیز میان بانوان هستند و اینجا مشاهده میکنیم که تا کدام اندازه موفق میشوند. اصلا نمایندگان تایپه چین در گشتین کورش خیلی موفقند، رقابت پذیر با نمایندگان جمهوری ازبکستان هستند و امروز میبینیم که درخشش خود را در گشتین ملی تاجیکی که قریب که برابر است با گشتین کورش چگونه نشان میدهند و اگر ثانیه های با شمار که کمتر از 8 ثانیه باقی مانده است همین گونه جریان بگیرد پس بانوی تایپه چین میتواند که راه خود را به دور دیگر ببرد. جایی که نماینده قرقیزستان آنجا انتظار است این بانوی تایپه چین را هم اکنون وقت باقی رسید با همان یک بدنی که هنوز در ثانیه های اول آزمایش صاحب گردیده بود نماینده تایپه چین لی وانتین راه خود را به دور دیگر میبرد. لی وانتین با یک تک سفید همین عمل کرده که هنوز در ثانیه های اول آزمایش اجرا کرده بود میسر شد که بدن صاحب شود و همین پیش‌صفی را تا به آخر نگاه می‌دارد. اصلا در بسیاری وقت همین گونه حالت می شود که ورزشگر اگر پیش‌صف هم باشد نمیتواند که پیش‌صفی خود را تا به آخر ادامه دهد ولی این بانوی تایپه چین توانست که پیش‌صفی خود را ادامه دهد. اینجا البته شماره زیادی مخلصان به ما نشان داده میشوند و اینجا منتظر میشویم که بانوان کدام بانوان دیگر روی گله میبرایند. دو نماینده تاجیکستان نشانهای افتخاری را صاحب شدند. خب دوستان عزیز برمیگردیم به رقابت دیگری که بانوی خوشطاله کشور مولوده آدینایوی که در دور اول پیروزی به دست آورد بر مقابل نماینده تایپه چین با نماینده دیگری این کشور نیروسنجی خواهد کرد و میبینیم که با نماینده تایپه چین که با یک تک سفید است نرکرچ پراپ مولوده آدینایو و چگونه
нерӯсанҷӣ нишон медиҳад. Зеро аллакай Одина, аллакай Мавлуда Одинаева як намояндаи Тайпеи Чинро аз садди роҳи худ бардошт. На, инҷо маъзарат дӯстони азиз, инҷо бо намояндаи Тайланд нерӯсанҷӣ мекунад Мавлуда Одинаева. намояндаи Тайланд Наркарач Прап, оне ки бо либосҳои сафед аст. ана ҳамин бону Мавлуда Одинаева аст ки мебинем чӣ гуна муқобили ин бонуи Тайпеи Тайланд нерӯсанҷӣ нишон медиҳад. хуб, дӯстони азиз, намояндаи инҷо албатта иштибоҳ шудааст. намояндаи Тайпеи Чин аст, албатта Чинг ё Чинг, бо ҷудогии сафед. ана ҳамин бону бо маъзарат бо яктаки сафед ё либоси сафед, намояндаи Тайпеи Чин Чинг ё Чинг ва намояндаи Тоҷикистон бошад бо либосҳои сабз Мавлуда Одинаева. ҳамакунун рақобатро шурӯъ мекунанд ва мо кафкубиҳои мухлисонро мебинем ки ба хотири Мавлуда Одинаева аст ва бояд ҳамин эҳсосоту ҳамин дастгирии мухлисонро Мавлуда Одинаева эҳсос кунад ва бо як партофти олии паҳлавонии тоҷикона ин бонуи Тайпеи Чинро шикаст бидиҳад. ин даври 16-1 аст. хуб, ҳамакунун шояд қасди нокомии ҳамватани худро Чин ё Чинг аз Мавлуда ситонад, вале инҷо мо ба Мавлуда Одинаева умед мебандем ва мебинем ки ӯ муқобили ин ҳарифаш чӣ гуна набард нишон медиҳад. ва ҳамон гунае ки инҷо албатта паҳлӯ, аллакай паҳлӯ ба намояндаи Тайпеи Чин дода шуд ва ҳамон гунае ки дар рақобати аввалаш фаъолтар буд, ҳамин гуна нест Мавлуда. ва бояд ҳамон энерҷӣ ё қувваю иродае ки дар набарди аввал дошт, бояд ҳамонро истифода барад Мавлуда ва кӯшиш кунад ки як набарди арзанда нишон бидиҳад, як партофти худ. аммо инҷо чӣ буд? довар истед амр карда буд, аз ҳамин хотир ин партоф чизе баҳогузорӣ намешавад. гиред мегӯяд довари рӯи гилем ҳамон як партофте ки аз ҷониби хуб мутаассифона ду партофти паҳлӯ аз ҷониби намояндаи Тайпеи Чин Мавлударо шикаст дод ва Чинг ё Чинг дасташ боло шуд. ва намояндаи Тайпеи Чин, дӯстони азиз, мутаассифона бар муқобили Мавлуда Одинаева пирӯзӣ ба даст овард ва роҳи худро идома дод. мо ана ҳамин партофте ки дуюмин партофти ӯ буд, паҳлӯ ва инҷо ба ҳалол оварда расонид. хуб, дӯстони азиз, шояд ҳамин гуна буд омодагии Мавлуда то ҳамин давр ӯ тобовар шуд ва тавонист ки як рақобати арзандаро нишон бидиҳад ва қарор аст ки инҷо
намояндаи ҳиндустон бхарц бо намояндаи кишвари эрон Садаф Беронваҳ бояд набард кунанд ва ин ҷудо ё ки ин паҳлавони ҷумҳурии исломии Эрон Садаф барандаи медали нуқраи қаҳрамонии Осиё оид ба кураш аст. Дар куштини ҷудо ҳам як дурахшиши хуб ҳам нишон додааст. Ва таваҷҷӯҳ мекунем ба гилем ба набарди ин ду чеҳраҳои Ҳиндустону Эрон. ёдовар мешавем ки бонуи ҳиндустонӣ оне ки бо яктаки сафед аст бар муқобили намояндаи Беларус муваффақ шуд ва намояндаи Эрон бошад нафаси тоза дорад, яъне дар даври аввал озод буд. ҳамакунун мебинем ки муқобили ин бонуи ҳиндустони бхарт чӣ гуна майдондорӣ мекунад Садаф. чун гуфтем Садаф ҳам дар куштини ҷудо ҳам дар кураш набарду нерӯсанҷии худро нишон медиҳад. чун қаблан мо бо ҳайати мунтахаби Эрон ҳам суҳбат шудем. онҳо иброз доштанд ки Садаф албатта ки дар куштини кураш хеле муваффақ аст, дар ҷудо ҳам ҷоизадор шудааст, қаҳрамони Эрон аст ва инҷо ҳамон васфу ситоиши мо бекҷон набудааст. ва инҷо як партофти хеле хубе ки инҷо Садаф намояндаи Эрон ба анҷом расонид паҳлӯ баҳогузорӣ шуд ва ҳамакунун боз дубора ҷӯё мешавад як ҳолати хубу мусоидро ин бонуи эронӣ ки чӣ гуна тавонад ҳарифро шикаст бидиҳад. чун мо дар даври аввал дидем намояндаи ҳиндустон бхарт муқобили бонуи қадбаланди Беларус албатта ки як маҳорати олӣ нишон дод. вале аз чӣ бошад ки инҷо ҳамон энергия ё ҳамон қуввае ки қаблан дошт истифода намебарад. шояд инҷо аз ҳариф низ вобастагӣ дошта бошад, чаро ки як давр озод буд ин Садаф намояндаи Эрон ва аз ҳамин хотир фаъолии худро нишон медиҳад. нафаси тоза дорад. шояд аз ҳамин лиҳоз тавонад ки як набарди хубро ба анҷом расонад. хуб, як ҳаракати дигар. ҳар ду хариб ки як зайл аз гиребони ҳамдигар доштанд ва танҳо мехоҳанд пайдо кунанд ҳамон лаҳзаҳои мувофиқ ё ҳамон лаҳзаҳои мусоидро ки як партофт ё як амалкарди муфидеро ба анҷом расонанд. аммо ба ҷуз ҳамон як партофти хубе ки аз ҷониби намояндаи Эрон Садаф Беронван иҷро шуда буд, дигар имтиёзе нест. хуб, боз дубора даст ба чангол мезананд ва дубора мехоҳанд пайдо кунанд лаҳзаҳои мувофиқро. ҳарду ин паҳлавонон ва хуб, ҷо як ҳаракати дигар аз ҷониби бхарт намояндаи ҳиндустон, вале маълум аст ки ҳарду якам канораҷӯӣ мекунанд, якам аз эҳтиёт кор мегиранд ва ба оҳистагӣ ба ҳуҷум мегузаранд. албатта эҳтиёт барои паҳлавонон хеле хуб ҳаст, зеро як иштибоҳ ё як амалкарди ноҷо метавонад ки бар зарари онҳо бошад. аз ҳамин лиҳоз ва
гуфтем дар гилеми дигар ҳамакунун чеҳраи саршиноси гӯштини меҳан аз миёни болумон шоида қаландаро рӯи гиле мебарад ва инҷо як огоҳӣ ба хард паҳлавони ҳиндустон дода мешавад ба хотири камфаъолӣ ва ҳамакунун бо як паҳлу пешсафии худро Садаф идома хоҳад дод. хуб инҷо як амалкарди дигарро мехост ба анҷом расонад бонуи эронӣ ва танбеҳ огоҳии дуюм ба танбеҳ оварда расонид ва ҳамакунун бо вуҷуди оне ки аз ҷиҳати имтиёз қафо аст намояндаи Ҳиндустон ва танбеҳ низ мегирад. аз ҷиҳати огоҳиҳо ё ҳамон муҷозот ҳам қафо мемонад ин бонуи Ҳиндустон, вале камтар аз 30 сонияи дигар боқӣ мондааст. агар ҳамин 30 сонияи дигар бар суди варзишгари Эрон хотима ёбад, пас ӯ метавонад ки ғалабаи худро ҷашн гирад ва роҳи худро ба даври 8 якниҳоӣ барад. ин даври 16 якниҳоӣ аст. дӯстони азиз, 13 сонияи дигар инҷо набард мекунанд ва 13 сонияи дигар вақт дорад намояндаи Ҳиндустон то ҷуброн кунад ҳамон паҳлӯи аз даст додаро, вале маълум аст ки дигар барои ӯ шонсе боқӣ намемонад, чаро ки сонияҳои ба шумор ва тамом. дигар вақт ба нуқтаи ниҳоӣ расид ва намояндаи Эрон роҳи худро ба даври дигар бурд. хуб инҷо намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Садаф роҳи худро ба даври дигар буд, ҷое ки онҷо намояндаи Тайпеи Чин ё Чин ро интизор аст. хуб дӯстони азиз, ҳамакунун таваҷҷӯҳ мекунем ба он партофте ки Садаф бен Раван иҷро кард ва шикаст дод намояндаи Ҳиндустонро ва роҳи худро ба даври дигар буд. хуб дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати дигар ки намояндагони кишварҳои Ветнам ва Қирғизистон рақобатро дар даври 16 якниҳоӣ шурӯъ мекунанд. инҷо албатта боз ҳамон шумораи зиёди мухлисон аст дӯстони азиз ки чун гуфта будем болотар оҳиста оҳиста тамоми нишастҷойҳои наврӯзҳои пойтахтро пур мекунанд. хуб дӯстони азиз, шоида қаландаро дар гилеми дигар пирӯзӣ ба даст овард. хуб намояндаи Ветнам Нген Хи Хам ва бо яктаки сабз намояндаи ҷумҳурии Қирғизистон Манонова Миран, оне ки варзишгари моро шикаст ва ҳарифи ӯ бошад аз Ветнам Гаян Чинчан дар даври аввал албатта ки озод буд, ҳамакун як нафаси тоза дорад ва мебинем ки ӯ то куҷо муваффақ хоҳад шуд муқобили ин бонуи қирғизистонӣ ки рақобати аввалаш хуб буд. хуб як даст ба чангол мезананд ва намояндаи Ветнам албатта ки серҳаракаттар менамояд каме ва пайдо мекунад ҳолатҳои мувофиқро, вале инҷо бонуи қирғизистонӣ Мирин албатта ки таҷрибаи ин риштаи варзишро дорад дар майдонҳои
گشتینی بین المللی برای دریافت جام پایتخت البته نیروسنجی کرده است و اینجا داور استید میگوید اینجا به خاطر کمفعالی به میرین مانونووا آگاهی داد داور. و همکنون بعد این آگاهی گرفتن باید نماینده قرقیزستان میرین فعالتر شود و همین جزا یا همین آگاهی رو با پرتافت خوب تواند که جبران کند. امروز البته یک هیئت مکمل از جمهوری همسایه قرقیزستان با این مسابقه آمدند و امروز هم پسران هم دختران از این کشور برای میدان گشتین بین المللی برای دریافت جام پایتخت البته که رقابت خود را نشان میدهند و تاکنون یک بانوی قرقیزستانی یک پیروزی دارد و تلاش برای برآمدن به دور دیگر را دارد، به دور 8-1 نهایی را دارد. و بار دیگر یادآور میشویم دوستان عزیز، آنانی که نو به شبکه ما پیوستند، این سومین مسابقه بین المللی گشتینگیری است که در پایتخت تاجیکستان شهر زیبای دوشنبه جریان گرفته ایستاده است و به خاطر نادرست داشتن آگاهی به ورزشکاری ویتنام گیان تین چند داده می شود. و البته که چون گفتیم این سومین مسابقه بین المللی است که همانو با یک شکوه و شهامت و اشتراک پهلوانان سرشناس جهان امروز دایر خواهد شد و اما سرآغاز روی این میدان مردانگی و جسارت و پهلوانی نخست بانوان را مشاهده کرده ایستادیم که برآمد کرده ایستادند و تلاش بهر نشانهای افتخاری دارند. اینجا یک حرکت از جانب بانوی قرقیزستانی بود ولی چیزی بهاگذاری نشد اینجا و بار دیگر هر دو شروع میکنند به رقابت. اینجا میخواهد یک عملکرد یا پرتافت خوبی را نماینده ویتنام استفاده برد ولی اینجا نتوانست که همان موفقیت خود را تنبیه آگاهی دویم با تنبیه آورده رسانید. همکنون بانوی ویتنام دو آگاهی گرفت و تنبیه شد. خب اینجا یک حرکت خیلی عالی بانوی ویتنام گیان با امتیاز بدن آورده رسانید و همکنون نوبت از اونه که چی بود اینجا یک بدن با دویومین بدن با بانوی ویتنام. خب همکنون نماینده ویتنام پیشرفت شد نوبت از اونه که تنبیه داشت ولی فعالی خود را دوچند کرد و توانست که با امتیاز بدن همان آگاهی های خود را جبران کند. البته با آهستگی هوا گرمتر می شود، آفتاب نورپوشی می کند و رقابت هم آهسته آهسته به مرحله های جالبتر و دیدنی تر جریان میگیرند و اینجا میبینیم که ثانیه های باقی مانده رو گیان تا کدام اندازه میتواند بر سود خود نگاه بدارد و پهلوانی قرقیز باشد جویا میشود یک حالت موافق را ولی برایش دیگر فایده نمیکند. همان بدن یا امتیازی که گیان داشت او را به دور دیگر میبرد. ویتنام
намояндаи ветнам ҳамакунун роҳи худро ба даври ҳаштякниҳоӣ ҳамвор кард ва ӯ Мирин Манонованро аз садди роҳи худ бардошт. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ана ҳамин ҳолате ки ба суди бонуи ветнамӣ оварда расонид ва ҳамакунун дӯстони азиз набарди дигарро мо мебинем, ҷое ки варзишкори ҷумҳурии Узбекистон дар даври аввал озод буд. хуб, ҳамакунун намояндаи Тайпей Чин Ли Ванчин бо либосҳо ё яктаки сабз бо бонуи узбекистонӣ Адушова Равзахон Адушова аз Узбекистон бо либосҳои сафед ва намояндаи Тайпей Чин бошад Ли Ванчин рақобатро ҳамакунун дар даври 16-ягниҳоӣ шурӯъ карданд ва мебинем ки бонуи тозанафаси узбекистонӣ чӣ гуна нишон медиҳад. рақобату нерӯсанҷии худро зеро дар даври аввал озод буд ва як нафаси тоза ҳам дорад. албатта паҳлавонони ӯзбекистонӣ дар ин ришта якам таҷрибаи хуб доранд, чунки ҳамон гӯштини миллияшон ки кураш аст ба гӯштини миллии тоҷикӣ албатта шабоҳати бузург дорад ва шояд ҳамон тактикаву услубу усулҳое ки онҳо машқ мекунанду тамрин мекунанд дар гӯштини кураш имрӯз барояш манфиатовар бошад ва ӯ тавонад ки як нишондоди хуберо имрӯз ба қайд бигирад. бори дигар ёдовар мешавем дӯстони азиз ки фасли баҳору наврӯзи байналмилалӣ имрӯз дар тоҷикистон ҳукмфармо аст ва ҳамин мусобиқаи байналмилалӣ низ ба хотири бузургдошти ҷашни наврӯзи байналмилалӣ рӯи даст гирифта шуд ва дар пойтахти маъмурии тоҷикистон шаҳри Душанбе доир гардид. албатта ки ҳамон тӯҳфаҳои арзишманд ки имрӯз ба ғолибон дода мешаванд ин рӯҳбаландкунанда аст. инҷо огоҳӣ ба варзишгари Тайпей Чин ба хотири камфаъолӣ ва ин намояндаи Тайпей Чин воқеан ҳам муқобили бонуи ӯзбекистонӣ як набарди хуб нишон медиҳад. муқобили Равзахон бо вуҷуди оне ки рақобатҳои аввал нерӯсанҷӣ намуд, ин бонуи Тайпей Чин вале рақобаташ хуб аст. ӯ намояндаи Русияро аз садди роҳи худ бардошт Владли Гусееваро ва ба ин марҳила омад. хуб, аз ҷониби ҳар ду ин паҳлавон бонувон албатта ки ҳаракатҳо шуда истодааст, вале натиҷаовар нест. ва инҷо гирет мегӯяд. бори дигар довари рӯи гилем ва рақобатро ин бонувон шурӯъ мекунанд. як ҳаракати дигар аз ҷониби
бонуи ӯзбекистонӣ ва инҷо ба Равзахон бадан баҳогузорӣ шуд. Бадан ин маънои имтиёз ё пешсафиро дорад ва ҳамакунун талошҳои бонуи ӯзбекистонӣ самар доду ӯ як имтиёзро ба даст овард. хуб, дубора шурӯъ мекунанд. ин бонуони паҳлавон яке аз ӯзбекистон аст, дигаре аз Тайпеи Чин. Ҳамоно бо як бадан Равзахон намояндаи ӯзбекистон пешсафии худро идома медиҳад ва ҳаракат мекунад ки ҳамин пешсафии худро то ба охир идома бидиҳад. Вале инҷо метавонад як лаҳза, як сония тақдири ин рақобатро ҳал карда бошад. аз ҳамин хотир бояд бо эҳтиёт бошад. инҷо як ҳаракати гарҷониби намояндаи Тайпеи Чин Ли Вантин, вале натиҷаовар нашуд. хуб, дақиқаҳо оҳиста оҳиста пушти сар мешаванд ва то ба кунун пешсафӣ намояндаи ӯзбекистонӣ инҷо мушоҳида мешавад. бале ин бонуи қашанги Тайпеи Чин ҳам албатта ки намехоҳад ки ба ин осонӣ таслим шаваду имтиёз аз даст бидиҳад. ба ҳамин хотир ҳаракатҳояш ҳам якам хуб ба назар мерасад. ва ҳамакунун 59 сонияи дигар метавонад ки барои ҳарду ин паҳлавон тақдирсоз бошад ва онҳо тавонанд бо ба даст овардан як имтиёзи мукаммал ё як партофти хуб роҳи худро ба даври чорякниҳоӣ бибаранд. хуб, ҳамоно талош бадан инҷо ҳаракати Равзахон намояндаи Ӯзбекистон бадан баҳогузор шуд. ҳамакунун ӯ бо ду бадан пешсаф аст ва агар дар сониyaҳои охир Левантин тавонад ки як кореро анҷом диҳад ки як имтиёзи ҳалол ё паҳлӯро сохиб шавад, пас ин рақобат метавонад бар сӯи ӯ ба анҷом расад. аммо инҷо ба чашм мерасад ки ин бонуи ӯзбекистонӣ ба осонӣ таслим шуданӣ нест ва инҷо ҳамон шалвари худро бояд иваз кунад бонуи ӯзбекистонӣ, зеро шалвари ӯ даридааст. ва дӯстони азиз, як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон мукофотҳои олии автомашина ки инҷо назди майдон гузошта шудааст. 5 автомашинаи сабукрав ки албатта ки метавонад инҷо ба ғолибон дода шавад. инҷо албатта Парвиз Собиров, паҳлавони шинохтаи кишвар, Сайҷалол Саидов барои мо намоиш дода мешаванд. онҳое ки албатта дар чунин майдонҳо набарду нерӯсанҷии арзанда нишон дода буданд. Парвиз Собиров ва Сайҷалол Саидов дар гӯштини миллии тоҷикӣ воқеан ҳам чеҳраҳои саршинос буданд ва рақобати арзанда ҳам нишон медоданд ва имрӯз бошад ба ҳайси масъули баргузории ин чорабинӣ инҷо ширкат доранд. хуб, шумораи зиёди мухлисон ҳамакунун ин нишастҷойҳоро пур карданд ва аз ҳамон минбар рақобати бонувонро тамошо доранд ва мунтазир мешаванд рақобатҳои ҷаззобу дидании паҳлавононро аз миёни писарон. зеро инҷо албатта ки дурахшонтарин чеҳраҳои гӯштин
ҳам аз тоҷикистон ҳам аз кишварҳои хориҷ рӯи гилем мебароянд ва як рақобати арзандоро нишон медиҳанд. аз ҳамин хотир мухлисон мунтазир ҳастанд ки ҳарчи тезтар рақобатҳо миёни писарон сурат бигирад ва равзахон бармегардад. баъд аз иваз кардани ҳамон шалвари худ бармегардад ба рӯи гилем ва дубора рақобатро шурӯъ мекунанд. вале хеле сонияҳои ба шумор монданд. агар ҳамин гуна дору ҷӯяду ҳамин гуна имтиёзи доштаашро нигоҳ дорад, пас ӯ ғолиб дар ин мусобиқа дониста мешавад. вале намояндаи Тайпеи Чин Ли Вантин албатта ки ҷо мехоҳад дар сонияҳои охир як рақобати арзандаро нишон диҳад. хуб, инҷо вақт ба анҷом расид. дӯстони азиз, бо ҳамон як ду бадане ки равзахон аз ҷумҳурии ӯзбекистон дошт, пирӯз гардид ва ба даври дигар баромад. намояндаи ӯзбекистон роҳи худро ҳамакунун дар даври чорякниҳоӣ идома хоҳад дод. ҳамакунун дӯстони азиз, иштирокчиёни ин марҳилаҳо муайян гардиданд. марҳилаи 8 якниҳоӣ ва бонувони дигар рӯи майдон меоянд. инҷо Чен Янчин аз Тайпеи Чин бо либосҳои сафед аст ва намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Садаф Беранванд бошад бо либосҳои сабз. ҳамакунун бо азми пирӯзӣ ва нерӯи қавӣ рӯи гилем мебароянд. ана ҳамин бонуи сабзпӯш аз ҷумҳурии исломии Эрон аст, Садаф, ки бо рақибаш аз Тайпеи Чин Чин Ён Шин рақобат хоҳад кард. ва албатта ин рақобат яке аз рақобатҳои ҷолиб хоҳад буд, чаро ки ҳар ду ин паҳлавон албатта як нерӯсанҷии хубро дар рақобатҳои қаблии худ нишон доданд ва мебинем ки то кадом андоза бар муқобили ҳамдигар нерӯсанҷии арзанда нишон медиҳанд. ҳамакунун доварони рӯи гилем иваз мешавад. Баҳодур Ҳалимов аз Тоҷикистон, довари асосӣ аст Мурод Қурбонов аз Туркманистон ва довари кунҷии дигар бошад Қулов аз Ӯзбекистон аст. хуб, доварон ҷойҳои худро ишғол мекунанд ва довари рӯи гилем бошад. ҳар ду паҳлавонро ба рӯи гилем мехонад ва шурӯъ мекунанд. ана ҳамин бонуи пироҳани сафед дошта аз Тайпеи Чин аст, Чен Юн Чинг, ва ҳарифи ӯ бошад аз ҷумҳурии исломии Эрон Садаф Беронванд. Садаф Беронванд аз Эрон ва ҳарифи ӯ бошад аз Тайпеи Чин. оғоз мекунанд рақобатро. хуб, Чен Янчин ва Садаф Беронванд аз ҷумҳурии исломии Эрон бо адои эҳтиром бо ҳамдигар бо садои гиреди довари рӯи гилем ба рақобат мепардозанд ва мебинем ки кист он нафари муваффақ ки ба даври
ниманиҳои роҳи худро ҳамвор мекунад. ёдовар мешавем ки 13 довталаб дар вазни 70 килограмми бонувон имрӯз набарду нерӯсанҷии худро нишон доданд ва арзандатаринҳо тавонистанд ки то ба ин марҳила роҳи худро ҳамвор кунанд. албатта ки инҷо ҳамон омодагӣ ва тайёрии ҷиддии паҳлавонон ба ҳисоб меравад ки онҳо метавонанд як қавииродагӣ аз худ нишон диҳанд. инҷо ҳаракатҳо аз ҷониби ҳарду бону мушоҳида мешавад. инҷо чин хост як амалкардеро ба анҷом расонад, вале натавонист. дубора шурӯъ мекунанд ҳар ду ин паҳлавон ба майдондорӣ ва мебинем ки инҷо маҳорати кадоме аз ин бонувони паҳлавон барош кӯмакрасон мешавад ки пирӯзиро соҳиб шавад. хуб, ҳамон талош аз ҷониби ҳар ду ин бонуи паҳлавон идома дорад, вале мо то кунун ягон имтиёзеро мушоҳида накардем ки бар нафи кӣ бошад. инҷо якам шояд намояндаи тайпаи чин аз чашмаш осеб дидааст, вале на, инҷо ҳама хуб аст. довар гиред мегӯяд ва шурӯъ мекунанд. хуб, инҷо ҳамакунун хеле мустаҳкам доштааст бонуи эрони Садаф ва ҳарифро ҳар тараф кашола медиҳад ва пайдо мекунад лаҳзаи мувофиқро, вале на, нашид. он чизе ки мехост нашуд ва ба хотири камфаъолӣ ба варзишгари тайпаи чин Чен Янчин довар огоҳӣ медиҳад ва дубора боз ҳамон усуле ки ин бонуи эронӣ мехоҳад истифода ҳамонро боз дубора мехост такрор кунад, вале муваффақ нашуд. гирет довари рӯи гилем мегӯяд ва ҳар ду паҳлавон бори дигар чангол мезананд. болотар ҳам гуфта будем дӯстони азиз ки Садаф Беронван аз ҷумҳурии Исломии Эрон дар гӯштини кураш барандаи нишони нуқраи чемпионати Осиё аст ва дар гӯштини ҷудо қаҳрамони Эрон аст ва дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ низ аз гӯштини ҷудо ширкат вардидааст ва имрӯз дар гӯштини миллии тоҷикӣ ҳамакунун дурахшиши худро ба оҳистагӣ нишон медиҳад. инҷо чизе нест ва намояндаи тайпаи чин ҳам ҳаракати хуб дошт, вале чизе баҳогузорӣ нашуд. хуб, бори дигар чангол мезананд, даст ба гирибон мезананд ҳар ду ин бону, вале ҳамоно як амалкарди хуб ё як партофти олиро мо мушоҳида накардем. гиред мегӯяд довари рӯи гилем. ҳар ду ин бону иштирок мекунанд. инҷо фаъолии Садаф албатта ки бар аъло мушоҳида шуда истодааст дӯстони азиз. ва инҷо як ҳаракати хуби намояндаи тайпаи чинро мо мушоҳида кардем ки албатта инҷо аз ҷониби довари рӯи гилем
баҳогузорӣ шуд. Бадан ҳамакунун намояндаи Тайпеи Чин дар сонияҳои охир Ченг Янчин фаъол гардид ва тавонист ки ҳамон имтиёзи баданро ки ин пешсафи паҳлавонро дарак медиҳад соҳиб шавад. ва агар сонияҳои боқимонда ҳамин гуна тағйиротро мо дар табло набинем, пас Садаф аз идомаи рақобатҳо маҳрум мешавад ва намояндаи Тайпеи Чин ба даври дигар мегузарад. хуб, огоҳии дуюм ба танбеҳ оварда расонид. намояндаи Тайпеи Чин ҳамакунун танбеҳ дорад. Вақт албатта ки хеле кам боқӣ мондааст ва тамом дигар. хуб, Садаф бенранван шикаст хурд ва намояндаи Тайпеи Чин роҳи худро ба даври дигар бурд. инҷо намояндаи Тайпеи Чин аст ва роҳи худро ба даври дигар мебарад. ҳамакунун ба даври нима ниҳоӣ роҳ ёфт намояндаи Тайпеи Чин Ченг Янчин ва Садаф бошад имкон дорад ки барои мақоми сеюм мубориза барад. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон наморҳои такрорӣ ва инҷо дӯстони азиз ҳайати мушовараро ба мо намоиш медиҳанд, ононе ки масъул ҳастанд имрӯз дар ин чорабинӣ ва намояндаи ҷумҳурии Узбекистон Адушова Равзахон бо либосҳои сабз ва намояндаи Ветнам Нгаян Цинцан ҳамакунун рақобатро барои баромадан ба даври нима ниҳоӣ идома хоҳанд дод. ана ҳамин аст Нгаян Хинқан дар экранҳои мо шумо ва намояндаи Ӯзбекистон бошад Равзахон Адушова. мебинем ки ин бонуи ӯзбекистонӣ бар муқобили Равзахон ҳарифаш чӣ гуна рақобат мекунад. хуб, ҳамакунун 4 дақиқа дар ихтиёр доранд ҳар ду ин бону то як ҳаракати ҷолибро ё як имтиёзи комилро ба даст биёранд ва роҳи худро ба марҳилаи дигар бубаранд. хуб, намояндаи Ветнам ҳам чандон ҳарифи саҳлу сода нест барои Равзахон. бале, инҷо майдон аст, инҷо бале, бубинед чӣ гуна як амалкарди олиро иҷро кард Равзахон ва нахуд шуда бадан ба даст овард. гирец як бадан ҳамакунун пешсаф аст. бонуи ӯзбекистонӣ Равзахон ҳамакунун чӣ ҷавобе бар муқобили ин имтиёзи аз даст дода медиҳад Нгаян ва инҷо намон огоҳӣ ба Нгаян намояндаи Ветнам дода шуд. хуб, инҷо ҳаракат боз аз ҷониби намояндаи Ӯзбекистон аст. зеро бубинед аз миёни ҳариф хеле мустаҳкам доштааст ва пайдо мекунад ҳамон ҳолати мувофиқро, ҳалики дарони поро чӣ гуна
истифода мебарад мебинем, вале муваффақ нашуд ва мебинем ки ин набарди ҳар ду бону то куҷо ҷараён мегирад. намояндагони ӯзбекистон албатта имрӯз яке аз муддаиён низ ба ҳисоб мераванд, чаро ки онҳо маълум аст ки дар гӯшинҳои миллии тоҷикӣ пайваста ширкат мекунанд. хуб, ҳар ду якзайл якдигарро доштанд ва инҷо ҳаракати равзахони ӯзбекистонӣ сабаб шуд ки ӯ ду баданро соҳиб шавад. хуб, чун аз оғоз гуфтем равзахон Адушов аз Ӯзбекистон якам фаъол буд ва то кунун ҳамон ду бадан фаъолии ӯро исбот мекунад ва ӯ аллакай метавонад ки роҳи худро ба даври нима ниҳоӣ бубарад, ҷое ки Чен Янчин намояндаи Тайпеи Чин аст унҷо. хуб, боз ҳар ду кӯшиш мекунанд ки пайдо кунанд ҳамон лаҳзаҳои мувофиқ, лаҳзаҳои мусоидро то як амалкардеро ба анҷом расонанд. вале ҳамон ду бадане ки Адушова Равзахон дорад дигар тағйироте нест. хуб, аз миёни ҳариф хеле мустаҳкам медорад намояндаи Ӯзбекистон ва мехоҳад як партофти хуберо ба анҷом расонад, вале то куҷо муваффақ мешавад? на, инҷо истед мегӯяд довари рӯи гилем танбеҳ ба хотири ҳамон гурехтан аз усули рақиб. ва мебинем ки на, ин партофт чизе баҳогузорӣ нашуд. камтар аз 46 сонияи дигар боқӣ мондааст. дӯстони азиз, қисми асосии рақобат ва агар ҳамин имтиёзе ки имрӯз дорад, ҳамин лаҳза дорад намояндаи Ӯзбекистон то ба охир нигоҳ дорад, пас ӯ пешсаф мебошад. огоҳӣ ба намояндаи Ӯзбекистон дода шуд ба хотири камфаъолӣ ва ҳамакунун сонияҳои поёнӣ вақти асосӣ мебинем ки чӣ гуна ҷараён мегирад. гирет мегӯяд довари рӯи гилем. хуб, 8 7 6 5 4 3 2 1 тамом. дигар ягон имконияте барои намояндаи Ветнам Нгаян Тинчан боқӣ намонд ва намояндаи Ӯзбекистон роҳи худро ба даври дигар бурд. хуб, дастболо шуд дар ин қувозмоӣ. намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Равзахон Адашова ва тавонист ки таби мухлисонашро шод кунад, зеро инҷо мухлисон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам иштирок доранд ва кафкӯбӣ ҳам карданд ба хотири ғалабаи Равзахон Адашова. бори дигар ҳамон лаҳзаҳои ҷолибе ки Равзахон баданро соҳиб шуд мушоҳида мекунем ва мебинем ки
دوستان عزیز، در اینجا بانوان گشتین گرفتن را آغاز کردند. در اینجا پهلوانی تایپگی پیراهن سفید با بر کرده است چیم بر مقابل равзак Адушева گشتین میگیرد. چین یا تایپی چین Адушева باشد ازبکستان را معرفی می. در وزن 70 کیلو برای نشان طلایی مبارزه میبرد. جو این равзик Адушева паҳлавони узбекӣ дирӯз ҳам дар набардҳои куштини кураш онро шоиста буд ва имрӯз ҳам рақобати хубро нишон медиҳад. Тайпе, Таиланд عنوان خود را حیات مرکب بسیار هم حیات پرای خود را آوردند. از هر دو طرف هجوم میشد بانوانی که اینقدر و رقیب خود هجوم های پای در پای رو نشون میدهند. بانوی وزن تا 70 کیلو برای به دست آوردن نشان طلایی مسابقات بین المللی گشتن ملی تاجیکی گشتن میگیرند. هنوز نتیجه نیست، فقط حتی در تابلو با گذشت 2 دقیقه زیادتر نه تنبیه نه آگاهی برای این پهلوان ممکن است. سخن نیست و حرکت پهلوانان باز زیادتر میشود. چینگ یا چینگ تایپی چین равзак Адушева جمهوری ازبکستان
табло инҷо парчами Тайпе парчами Вьетнам омадааст. Мардорам ки ислоҳ хоҳад шуд ва паҳлавонони Тайпе ки як бадан акнун ба даст оварден бомои узбек Абдушова. Чанд сонияи дигар набард миёни оноҳои дуввум меомад. Ин бомои Тайпеи чин аст ки тараф назар меафканад барои ҳуҷум кардани навбатӣ, шояд барои ҷуброн кардани вақт ба анҷом мерасад. ҳамин тариқ Адушова Зик ғолиби вазни Равзак Адушова дар вазни 70 килои бонувон ғолиб эълон мешавад.
این باید از